jinsiy tarbiyani misol uchun buni yosh bolalikdan olib borish kerak. Bu дар як нишасти матбуотии рӯзи 12 ноябр раиси сенат ва комиссияи баробарии гендерии Ӯзбекистон Танзила Норбоева гуфт ки аз кӯдакистонҳо сар карда дар тамоми муассисаҳои таълимӣ дар доираи дарсҳои тарбияи ҷинсӣ баргузор мешаванд. дар ин хусус оҷонсии Репост иттилоъ медиҳад. ба гуфтаи Норбоева нодуруст аст ки волидон бо фарзандони худ тарбияи ҷинсӣ намегузаронанд, тавре ки дар кишварҳои аврупоӣ сурат мегирад. тарбияи ҷинсӣ бояд аз кӯдакистон оғоз шавад. гарчанде ки агар калимаҳои зарурӣ истифода нашуда бошанд ҳам бояд маънои инҳо ба кӯдакон расонида шавад. модар ба духтар ва падар ба писар бифаҳмонад. аз ин рӯ дар назди вазорат бо дастгирии маҳалла ва оила муассисаҳои оилавӣ кушода шуданд ки онҳо ба волидон оиди таҳияи лоиҳаҳои фаҳмонидан ба фарзандон шурӯъ намуданд. комиссия талаботро ба вазоратҳои дахлдор гузошт. бо ташаббуси президент дар мактабҳо дарсҳои тарбиявӣ ҷорӣ карда шуданд ки дар онҳо аз ҷумла омӯзиши тарбияи ҷинсӣ ва баробарии гендерӣ низ мавҷуд хоҳад буд, гуфт раиси комиссияи гендерӣ. дар синни миёна он ба таври дигар аст, аммо дар синфҳои болоӣ ва донишгоҳҳо ба кӯдакон ошкоро дар бораи солимии репродуктивӣ маълумот дода мешавад, гуфт Танзила Норбоева. Paytimizda minbarlarda turib g'arbni yomonlaydigan eng katta bizni qurolimiz, yomonlab gapiradigan gapimiz g'arbda mana chirigan g'arb, ular qizlarni, bolalarni bitta stolga o'tirg'izib jinsiy darsdan dars beradi deb. Korshinoson qayd mekунанд ки ба ном дарсҳои тарбияи ҷинсӣ воқеан дар амал ба таблиғоти маъмулии корҳои берун аз никоҳ дар байни наврасон табдил меёбад. зоҳиран мақомоти Ӯзбекистон чунин ташаббусҳоро ҷузъи муборизаи чандинсолаи худ алайҳи ҳуввияти исломии мардум медонанд. илова бар ин зоҳиран режими Мирзиёев аз ҷониби кишварҳои ғарб ки дер боз барномаҳои ба истилоҳ баробарии гендериро дар кишварҳояшон амалӣ мекунанд, умедвор аст илтифоти онҳоро ба даст орад. Moddasiga asosan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisi lavozimiga Tanzila Kamalovna Narbayeva nomzodini taklif etaman.